салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ман. Навиҷон Юсупов бо шумо мебошад ва таваҷҷӯҳ мекунем ба як эълон ки дӯстон, як шаҳрванди Тоҷикистон ки номаш Исмоил Нумонов мебошад. Ин мардаки 47 сола мебошад ва тариқи 4 сол зиёда аз 4 сол буд ки дар шамул шаҳри Саратов рафта кору фаъолият карда истода ва занг мезад ба наздиконаш, гап мезад тариқи ҳар моҳ. Вале дар мобайни охирон 3 моҳи охир на зангу на чиз, ягонча бехабару аз телефонашам куштагӣ ва бедарах шуд ҳамин одам. Ин шаҳрванди Тоҷикистони мо мебошад ва касоне ки аз шаҳри Саратов ҳамин одамро мешиносанд ё диданд, дар комментария номер нависта шудааст. бародарон метавонед ба ҳамин номерҳо занг занед или нависед ба комментария ки наздикони ҳамин одам модараш хело ҳам модараш кофт омад Россия, ҳамун шаҳри Саратов, як моҳ зиёд истода наёфта баргашт. Ман эҳтиромона хоҳиш мекунам ки аз шумо бачаҳое ки Саратовпа ҳастанд, ҳамин одамро мешиносед ё дидед, албатта ҳатман занг занед. И дӯстони азиз, як илтимоси дига дорам ки ба ҳамин сурат лайк монед ки ҳамин ролик рафта то Саратов расад ки ҳама бинад, ҳама бачаҳои Саратов бинанд, ё вообще лайк монетон ки ҳамин паҳн шавад ба ҳама ҷо ки ҳамин одамро зудтар ёфтан дар кор. Хайр, раҳмат дӯстон. Чӣ савол доред дар комментария нависед. То боздид.